салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали Barça TV. Пабло Торреро бо Ромео иваз карданд. Барселона барои Жоао Феликс пешниҳод омода дорад. Ҳарри Кейн ройгон ба Барса метавонад пайвандад. Пешниҳоди Ювентус барои ҷалби Кесе. ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Лутфан барои дастгирии канали мо лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. Барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barça. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар наворҳои қаблӣ қайд карда будем ки ҳамлагари Атлетико Мадрид Жоао Феликс ногаҳонӣ изҳор кард ки орзу дорад бо пироҳанҳои Барселона баромад кунад. ин гуфтаҳои футболбозро дар Атлетико ва мухлисон ноэҳтиромӣ нисбати даста номиданд, вале Барса акнун ҷиддан аз пай ба даст овардани шартномаи Феликс шудааст. тахмин меравад ки Феликс давоми ин ҳафта шояд расман футболбози Барселона муаррифӣ шавад. мадридиҳо ба рафтани ҳамлагари худ розигӣ додаанд. гап сари иҷора бо шарти хариди пурра меравад ки барои Барса мувофиқ аст. худи футболбоз ба диққати дастаҳои дигар аҳамият надода бесаброна шомилшавии ба Барсаро интизор аст. Феликс мавсими гузаштаро ҳамчун иҷора дар дастаи Челси гузаронида буд ва дар Атлетико Мадрид бошад аз мавсими 2019-2020 бозӣ карда истодааст. коршиносон гузариши Феликсро 90% имконпазир меноманд, вале маоши футболбоз бо гузариш ба Барселона ба маротиб коҳиш хоҳад ёфт. бозингарони ҳайати асосии Барселона тури амрикоии худро мегузаронанд. аллакай ҳайати даста ба амрико сафар кард, вале як рӯз пеш аз он маълум шуд ки Пабло Торре ба амрико сафар намекунад. каталониҳо Торреро ба Жирона иҷора равон кардаанд ва тибқи маълумотҳо Пабло Торре барои ба даст овардани Ореол Ромео қисме аз гуфтушунидҳо будааст. Ромео баъд аз 12 сол ба Барса бозгашт кард. шартномаи футболбоз бо дастаи каталонӣ 2 сол муҳлат дорад ки имкони тамдиди он ҳам вуҷуд дорад. Барселона барои ин футболбози 31 сола 5 миллион евро сарф кард. қаблан низ Ромео бо пироҳанҳои Барса баромад мекард ва соли 2011 Челси ӯро ба даст оварда буд. ёдовар мешавем ки Ромео ва Гюндаган ки тоза ба ҳайат шомил шуданд, дастаро дар тури амрикоӣ ҳамраҳӣ мекунанд. Ювентус мехоҳад Франк Кесеро бо ҳуқуқи хариди ҳатмӣ ба иҷора гирад. хабар медиҳад расонаи La Gazzetta dello Sport. тибқи маълумоти манбаъ, туриниҳо аллакай ба Барселона пешниҳоди расмӣ барои Кесе ирсол кардаанд. туриниҳо ният доранд ки Кесеро имсол ба иҷора гиранд ва тобистони соли 2024 нимҳимаятгарро бо нархи 15 миллион евро харидорӣ кунанд. манбаъ изҳор медорад ки Ювентус ба Франк шартномаи 4сола бо маоши 6.5 миллион евро дар як мавсим пешниҳод мекунад. ин каме бештар аз оне аст ки Кесе дар Барса маош мегирад. тибқи маълумоти Diario Sport, Барса мехоҳад Кесеро пурра фурӯшад, на ин ки ба иҷора равон кунад. ба ҳамин хотир шояд ки туриниҳо ҷавоби рад ба пешниҳоди худ гиранд. нимҳимаятгари Барса инчунин аз Арабистони Саудӣ низ пешниҳод дорад. тибқи маълумотҳои Жерар Ромеро, Ал-Аҳлӣ омода аст ки бозингарро аз Барса бо нархи 20 миллион евро харидорӣ кунад. ояндаи Кесеро чӣ хел мебинед? ба назари шумо ӯ дар куҷо корномаашро идома медиҳад? Барселона мехоҳад соли оянда Ҳарри Кейнро ройгон ба даст орад. шартномаи ҳамлагар бо Тоттенхем то ба охир расидани мавсими 2023-2024 амал мекунад. Бавария талош дорад ки дар ҳамин равзанаи трансферӣ Кейнро ба даста ҷалб кунад, аммо Тоттенхем нияти ҷудо шудан аз ҳамлагари асосии худро надораду маблағҳои калон барояш талаб дорад. аз тарафи дигар ПСЖ бо қупчаҳои пули худ барои ба даст овардани Кейн талош дорад. ин барои лондониҳо хуб аст, зеро бо инро нархи футболбоз дар бозори футболӣ баланд мешавад, вале худи Кейн ба гузариш ба Фаронса он қадар ҳавасманд нест. айни ҳол боз баъзе дастаҳои дигар талош доранд ки соли оянда ин ҳамлагари бо маҳорати англисро ройгон ба даст оранд. Барселона ҳам аз зумраи он дастаҳо ба ҳисоб меравад. гуфта мешавад ки Тоттенхем ё тамдиди шартнома бо Кейн мекунад, ё бо нархи гарон ин тобистон ӯро аз даста гусел мекунад. дар мавсими гузашта дар Премер-лига Кейн 38 бозӣ анҷом дода ва 30 гол ба самар расонидааст. то куҷо Барса ба Кейн эҳтиёҷ дошта бошад? фикри худро оиди ин футболбоз дар комментария қайд кунед. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири Barça TV бимонед ва аз хабарҳои ҷолиби дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.